дастаи футболи ҳосилоти ноҳияи Фархор дар мавсими ҷорӣ дигарбора ба Лигаи Олӣ баргашт. ин тими футбол дар қисмати аввали мавсими чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ бозии на он қадар назаррас нишон дод. сармураббии дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор Субҳон Аминӣ тимро ба қисмати дуюми мавсим омода месозад. ба назари ин мураббии эронӣ ҳайат бояд ки комилан дигар бошад, то натиҷаҳои дилхоҳ низ ба даст ояд. зеро дар қисмати аввали мавсим ин тими футбол 14 бозӣ анҷом дода 3 ғалаба, 3 натиҷаи мусовӣ ва 8 бохтро ба қайд гирифтааст ки чунин нишон дод мураббии эрониро қонеъ намекунад. роҳбарияти ин тими футбол ба хулосае омад ки дар давраи трансферҳои тобистона якбора бо 15 футболбози худ шаҳрномаро қатъ намояд. ҳамзамон ҳайати худро аз ҳисоби легионерҳо ва футболбозони дигар комил сохта дар идомаи мавсим мехоҳанд ба натиҷаҳои назаррас ноил бишаванд. дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор феълан дар зинаи нӯҳуми ҷадвали умумии мусобиқа мавқеъ доранд. феълан омодагии даста ба қисмати дуюми мавсим дар шаҳри Душанбе идома дошта, роҳбарият ба хулосае омаданд ки дар варзишгоҳи авиатори шаҳри Душанбе ҳайатро комил сохта ба бозиҳои минбаъда низ омодагӣ бигиранд. ҳосилот дар доираи омодагӣ ба қисмати дуюми мавсим якчанд вохӯриҳои рафиқонаро низ анҷом хоҳад дод, то сармураббии даста бо футболбозони ба тозагӣ даъватшуда ошноӣ пайдо намояд ва ҳамзамон дар мавриди ҳайати асосӣ ба хулосаи ниҳоӣ оянд. зеро феълан 70% бозингарон наванд ва аз ҳунар ва истеъдоди на ҳамаи онҳо бохабаранд. به هر حال ما یک چند تا بازی 13-14 تا بازی دور اول انجام دادیم و یک مقدار نیاز به بازیکن داشتیم، باید اضافه می‌کردیم، کم می‌کردیم. بر اساس اون تفکراتی که ما داریم تاکتیکی باید پیاده می‌شد. ما یک سری بازیکن که جدا کردیم دنبال این هستیم مشقامون هم از 5 سر کردیم که مکمل بکنیم حیات رو که انشالله بتونیم در قسم دوم بازی ها یعنی این فصل دوم ما با قوت و تیم خیلی خوبی رو روانه مسابقات بکنیم. дар доираи гузариши трансферҳои бозингарон дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор дар ҳайати худ тағйиротҳо ворид карда дар ҳамаи замина бо чанде аз бозингарони худ аз ҷумла Амирҷон Худойдодов, Нидоёр Забиров, Шаҳзод Давлатов ва Теймур Маҳмадмуродов қарордоди варзиширо пеш аз муҳлат бекор кард. ҳамзамон Рустам Ризоев ки қаблан дарвозабони асосии даста маҳсуб мешуд, корномаи варзишии худро поён расонид ва ин дарвозабони таҷрибадор шомили ситоди мураббиёни тим гардида ҳамакнун дарвозабонҳои ҷавонро тамрин медиҳад. ӯ қабл аз он ки ба корномаи варзишии касбии худ хотима бибахшад 20 соли охир дарвозабони як қатор дастаҳои футболи кишвар буд. ҳамзамон роҳбарияти даста бо якчанд футболбозони хориҷӣ аз ҷумла аз қораи Африқо шаҳрнома ба имзо расонид. бахусус бозингари камерунӣ Япово Капава ҳамакнун футболбози дастаи ҳосилот шуд ва дар идомаи мавсим акнун шарафи ин тими футболро ҳимоя хоҳад кард. بله 100% مقصد ما همینه، چون این تیم 4-5 سال در لیگ حالا یک بوده، نو اومد قهرمان لیگ یک شد، اومد لیگ عالی و به هر حال دوست نداره برگرده. ما هم تمام تلاشمون رو میکنیم که انشالله این تیم بیسته اینجا کارشو انجام بده و به گزینه‌های بالای جدول ما نگاه داریم که انشالله همین هم میشه. بعد از آن که دروازه‌بان اساسیش با کارنامه ورزشی خود خاتمه بخشید، حاصلات به خلاصه اومد که دروازه‌بان نو را به هیئت خود جلب سازد. همین گونه از دسته فایزکان نوحیه بوسه کبکو براسبر را به هیئت خود جلب ساخت. کبکو همچون دروازه‌بان صاحب تجربه در دسته‌های سابق خویش هنری شایسته نشان داده است و محض این عامل باعث شد تا رهبریت کلوب با او شرطنامه تا آخر موسم به امضا برساند. باز یک فوتبالباز دیگری ارتش به صف حاصلات پیوست، این جونیبک شریپوف است. فوتبالباز معروف تاجیک همکنون در دسته حاصلات تا آخر موسم هنرنمایی میکند.
ҳамарӯза ҳайати дастаи ҳосилот 2 маротиба дар майдони авиатори шаҳри Душанбе тамрин мекунанд ва таҳти роҳбарии мутахассиси эронӣ Субҳон Аминӣ мақсад доранд, ки аз таххонаи ҷадвали умумии чемпионат ба зинаҳои боло роҳ биёбанд. тавре ки гуфтем, ҳосилот феълан бо касби 12 имтиёз дар зинаи 9-уми ҷадвал қарор дорад ва мехоҳад, ки ҳадди аққал ба 5-гунаи беҳтаринҳо шомил бишавад.